ва духтарако грандиозни акция рафтестай аз акция қафон намунен ҳозир мағозаи 50 сомона омадагем ҳам хикртои фасон двойка тройка ҳамаи чӣ овардиян идона 50 сомон баъд медонен боз инчунин шумода туҳфа тайёр кардагиян бовар мекунен ҳам арзон харид мекунен ҳам соҳиби туҳфа мегарден вақте ки шумо 10 иҷа обтови дона ҳамаш 50 сомония вақте ки 10 та ами 50 сомона либос мегирен якта жидки миллаи турецки туҳфа мегирен вақте ки 12 та харид карден анаи намуд барои либосшувия анаира туҳфа мегирен чихе нағз тамошобино вақте ки нигоҳ кунен анаи намуда бад айнои 2 килограмма мегирен вақте ки чанд та мегиран 15 та харид мекунана 15 та 50 сомона либос гирен ко анамин туҳфа мешаватона тамошобинони азиз инчунин духтаракои хушрӯ чӣ хеле гуфтум ҳамаш бори оригиналай касе ки 20 та харидорӣ мекуна рамиси калони фасон туҳфа мегира гел барои либосшувӣ ана бад тамошобино инчунин касоне ки 25 та мегира айнои калони туркӣ туҳфа мегира касоне ки 30 либоси 50 сомона харид мекунан якта анамихе айнои калони калон туҳфа мегиран хулас тамошобино ҳатман наворора тамошо кунед як бора как биненда либосо чихе хушрӯай либосо арзонан хеле либос намеёвен дигар ҷода бо ҳам дидена ҳам мехарен ҳам туҳфа мегирен дона обтови ҳамаш як нархай тамошобино марамат 50 сомон успед кунен аз амин навараждёни сар карда то подросткови ҳатто размер ҳастай дидена то 10-12 солара размер ҳаст ҳам духтарона ҳам писарона бозори корвон тарафи тиллобозор байни 11-12 дарвоза мешава мағозаи 50 сомона рақами 49 ряди магазинои шишагӣ рақамҳо ҳастай дар рӯи экран агар хутон омадаям натонен нависен доставкатон мекунанд ҳозир дигари наворода тамошо кунен ҳамаи ҳамин чизора ку ма ҷидогона шумода якта ба якта нишон метиҳам тамошо кунен ира бинен охи духтаро иқа хушрӯчаяй тамошобино двойкачай ҳамроҳи ласинаш инчунин нигоҳ кунен шортикчаш кати инчунин заколка приколка дораду баъданам хе абадочик дора нархаш бошад 50 сомон бовар мекунен ира бинен ҳозир то охири навора тамошо кунен бовар кунен ҳам хеле босакҳои фасон бисёр омадай ҳамаш идона бо нархҳои дастрас 50 сомон кадомеша мегирен духтаро барои шумо 50 сомонӣ ира бинен и шаишта хушрӯ бо як хушхабари дигар тамошобино касе ки аз ин нуқтаи савдо 10 та зиёд либоси 50 сомона мехарад ку ҳам хатуфҳои хушрӯ мондагиян марамат ина нависен бо маълумоти бештар аз хичон пайдо кунен вай ира бинен охи чихе хушрӯчаяй марамат бозори корвон тарафи тиллобозор байни 11-12 дарвоза даян ин материалаш қафасонай ина марамат духтаро байни 11-12 ряди магазинои шишагӣ магазин рақами 49 биёен аз наздик бинен магазини 50 сомона ҳам хебор бисёр айки ина нигоҳ кунен пачка борай ҳамаш барои фарзандои шумо бо нархи дастрас духтарона писарона ҳама намуча меёбен ҳам бо соҳиби падарка мешавен духтаро бовар мекунен ҳамин магазин биёен харид кунен бурд мекунен барои ҳам либосошон арзони хушрӯвай интихоб зиёдай ҳам бо туҳфатон метиҳанд бовар мекунен барои ид аксияи беҳтарин доранд касоне ки аз 10 либоси 50 сомона зиёд харид мекунанд ин магазин ҳама либосошон 50 сомонай шумода медонен туҳфа метиҳанд беҳа туҳфаҳои нағз марҳамат ира бинен двойкачора охи 50 сомон аз ҳамин навараждёни сар карда то 10-12 солара размер ҳастай нархи дона обтови ҳамаш ягай тамошобино марамат и шортик вая бинен майкора бинен охи двойкора материалошон оригиналан шушта кудак да мепушонен ира бинен охи моделора чихе хушрӯчаян 50 сомон духтарако доставкаям доранд теннискора диден шортикошон кати размеро ҳамаш ҳаст бозори корвон тарафи тиллобозор байни 11-12 дарвоза мағозаи рақами 49 мағозаи 50 сомона тамошобино ряди магазинои шишагӣ биёен аз наздик борошона бинен нигоҳ кунен чихе бор бисёрай ҳамаи ҳаминора барои ид овардагиян моделакҳои идонаи фасон бо нархи дастрас ира бинед шумо як бора как омада ҳамин материалҳои амира биненда духтаро ҳам хе маъқултон мешава ва и лакостоям ҳамин нархай духтаро шок мана то 4 солара размер ҳастай лакостои фасон туҳфара фаромӯш накунен духтаро аз 10 та боло гирифтен шумода туҳфа метиҳанд
ҳами қаборакҳои хушрӯ омадай духтаро бо нархша намегин. Ира бинен охи бурукакоша бинен куртош муслиная бурукакошон то он ки ҷинсай. Ира бинен духтаро ҳози нарха гап мезанам шок 50 сомон бовар мекунен. Як борак фасони ира бинен бо медонен шок даи тамом намешава. Вақте ки шумо 10 либос аз иҷа харид мекунен ку шумо да бо туҳфа метиҳан туҳфаҳои беҳтарин. Ина размеро ҳаст, размерои калонак мепурсиден. Размерои калонак ҳаст. Ҳамин магазинда умуман аз ҳамин навараждиёни сар карда то размерои 10-12 солара шумо либос пайдо мекунен. Ҳам духтарона, ҳам писарона. Кадомиша дидестен 50 сомон ай тамошобино успед кунен. Ина биёен барои фарзандотон харид кунен. 50 сомон кадомиша ки гирен. Ҳам хушрай барои савдо мегирен, барои фарзандотон мегирен. Нарх ҳамаш ягай 50 сомон. Ана духтаро биёен. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11 12 дарвоза платишкара бинен хе. Байни 11 12 духтаро магазин рақами 49 риади магазинои шишагӣ плакатчон ҳастай 50 сомона навистагай ба осонӣ пайдошон мекунен. Ира бинен кӯдак роҳат мекунад садигравак берунпӯшак якҷоравак хулас варианти беҳтарин. Фасони борои ин магазина ҳама аллакай медона. Ина духтаро успед кунен борои идонашон омадай ҳамха хушрӯчаан ки 50 сомон ай магазини 50 сомона ай тамошобино 50 сомон дона оптови кадомиша мегирен. ҳози то охири навора тамошо кунен ҳами қадар борои хушрӯ овардагиан 50 сомон ҳам духтарона ҳам писарона аз навараждиёни сар карда то размерои 10-12 солара ҳастай. Баъд як чи дига тамошобинони азиз ҳозир аксияи идона доранд. касоне ки 10 та боло харид мекуна туҳфа мегира туҳфаҳои беҳтарин мондагиам бовар кунен. ҳамха туҳфаҳошон зурай туркияи туҳфа метавонен дархост кунен доставкатон мекунан ё ки биёен. ира бинен охи чӣ фасона и шашта хушрӯ дидена духтаро двойкача тройкача ҳамаи модело ира бинен охи чӣ хушрӯ ҳамаи модело 50 сомон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза даян тамошобино риади магазинои шишагӣ магазин рақами 49 магазини 50 сомона плакатчон ҳаст ба осонӣ пайдошон мекунен. ина духтарако диден двойкара чӣ хушрӯвай ҳамаи размеро ҳаст. мана диден двойкаи фасон барои садик пӯшак барои мисол ягон ҷоравак вариантҳои хушрӯ барои фарзандои шумо марамат дар кортон боша биёен. духтарона писарона навараждиёни хулас подростковӣ ҳамаш ҳаст. ина духтарако роҳати фарзандои шуморо овардагиам бовар кунен. ина барои бачаакотон анами хела тройкаи паплин омадагай ҳам тройка ҳам двойка шортикча футболка рубашка дора ҳамха хушрӯчаи нигоҳ кунен паплинак сабукак шушта кӯдак да мепӯшонен дар амин гармиё мана марамат роҳат мекуна кӯдак. нархшон бошад 50 сомон. ина барои бачаакотон метонен биёен харидорӣ кунен 50 сомон бовар мекунен. ана иҷада бо ҳаст ин двойко ёям ҳамаш 50 сомонӣ марамат размерои калон мепурсен. дидена чӣ хушрӯан двойкаян ҳамаш 50 сомон бовар мекунен. кадомиша гирен 50 сомон. бозори Корвон тарафи Тило бозор марҳамат байни 11-12 дарвоза мағозаи рақами 49 риади магазинои шишагӣ магазини 50 сомона духтаро ҳалакаи ин магазина ҳама медона. ҳози аксияи дона рафтестай духтаро аз аксия қафо намонен. вақте ки иҷа миёен харид мекунен хутон медонен ку ира борош беҳад арзонаи дона оптови ҳамаш 50 сомониай лекин ҳози аксия доран касе ки аз 10 либос боло харид мекуна аз 10-50 сомона боло харид мекуна туҳфа мегира. хулосам туҳфаҳои хушрӯви туркӣ мондагиан ҳатман биёен тамошо кунен. омада наметонен ина рақамашон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд. доставка аз 2 либос боло ай тамошобино марамат духтарона писарона аз амин навараждиёни сар карда то размерои 10-12 солара ҳастай. ина биёен бинен харидорӣ кунен духтаро. шок духтарако нигоҳ кунен охи тройкара медонен ҳамагӣ 50 сомон кардагиан. тройкачара фасониша дидестен духтарако 50 сомон дига цвечам ҳастай ҳози нишонтон метиҳем баъд то охири навора тамошо кунен ҳамаи намуди ами либосҳо дар иҷа 50 сомон шудагиай. нигоҳ кунен двойкачиҳои фасон бо материалошон ку роҳатай барои фарзандои шумо ҳамаш бори идона бори новинка 50 сомони инчунин аксияи грандиозни рафтестай. ино бо белмандояя ира бинен охи чӣ хушрӯ духтарако. бозори Корвон аиҷа тарафи Тило бозор байни 11-12 дарвоза
марҳамат 49 магазин ряди магазинҳои шишагӣ ҳар он чизе ки дар анами магазин мебинен ку ҳамаш 50 сомонай. Ай навараждиёни сар карда нигоҳ кунен, аз навараждиёни сар карда то размерои 10-12 солара ҳастай размер иқайё хушруван иёям 50 сомона. Ира бинен духтаро чӣ хел фасончаян 50 сомон. Ина юбкаш ҷудогонааш шумо мегирен комплект мекунен 50 сомон то синфи яка размер ҳаст. Хулас ҳар он чизе мегирен 50 сомон. Бачагони духтарони ҳамаш ҳастай. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор байни 11-12 49 магазин марҳамат ряди магазинҳои шишагӣ. Аксия рафтестай касе ки аз 10 либос боло мегирад ку духтаро соҳиби туҳфа мешава. Марҳамат успед кунен аз аксия қафон намонен. Либосакҳои идонаи фасон омадай духтаро дар магазини 50 сомона успед кунен тамом нашава. Инами модело медонен двойкачаяй мешава платьишкаша хича тоқа мепӯшонен. Хоҳен ина нигоҳ кунен охи ҳамроҳи кофтичкаш мепӯшонен. Ишам ҷудогона мешава пӯшида ягон шортику юбка кати ишам хича тоқа мепӯша. Хулас 50 сомон двойкача 50 сомон. Ва иша бинен духтаро иқа хушрӯчаяй ҳаминам 50 сомонай бовар мекунен духтаро. Марҳамат аксияи идона либосакҳои фасони хушрӯ касе ки духтаро касе ки 10 либос боло мегирад соҳиби туҳфа мешава. Мана нигоҳ кунен охи платьишкора чӣ хел хушрӯчаяй. Нархи дона офтоби иҷа ҳамаш ягай барое ки борои ино арзонай хитон медонен духтаро дидена чӣ хел хушрӯай ҳамаш 50 сомон. Тигракша бинен бо чӣ хел хушрӯ. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 11-12 дарвоза мешава ряди магазинҳои шишагӣ магазин рақами 49. рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар марҳамат муроҷиат кунен. Барои савдо мегирен ина марҳамат духтарако биёен барои фарзандотон мегирен. Беҳтарин вариантае ки ҳам нархи арзонай ҳам интихоб зиёдай. Нигоҳ кунен мо ҳозир ҳамин чизоро ҳамаша нишон додагӣ нестем. Иҷада пачка борай пачка бори новинкаяй. Ира бинен чӣ хел хушрӯ 50 сомоне духтарона писарона инами аз навараждиёни сар карда то размерои 10-12 солара ҳастай да духтаро. Ина марҳамат успед кунен тамом нашида омада харид карда соҳиби туҳфа гарден.